Салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол ҷойгир ҳастем дар пушти Ашан. Дар инҷода Ашанай рӯ па рӯи шустушӯи нақлиёти Малика. Хонаи имрӯзамон дар ҳамин бино ҷойгир аст. Дар 10-ум ошонаш 3 хонага бо масоҳати 132 метри квадратӣ бо ремонт. Маҳамад сар мекунем. Азизина, бо мактаби шашам дар назди хонаяй дута ҷои лесенса дорад. Якум ҷои лесенсаш ва дуюм ҷои лесенсаш. Сета лифт дорад. Марҳамат, сета ҷои лифт. Подъезди калони зебо мебошад. Марҳамат, ҳамин хона мебошад дӯстони гиромӣ. Ина дӯстони азиз, худи хона 3 хонага мебошад бо масоҳати 132 метри квадратӣ дар 10-ум ошонаи бинои новостройка. Хеле коридори калон дорад, хол меганша. Ина сар мекунем. Ина инҷо дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, инҷо ҳоҷатхонаву ванна ва инҷо бошад кухни. Кухниш бениҳоят калону зебо мебошад, панорамный вид дорад. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экране 93 466 64 64 WhatsApp дорад. Нархи хона $88,000. Яъне дӯстони азиз, ин якум ҳуҷра мебошад. Отопление дорад ва инҷо бошад дӯстони азиз ҷои кондитсионер. Ина инҷо дуюм ҳуҷра. Ва инҷо бошад сеюм ҳуҷра. Обши хона 3 хонага мебошад. Ва дӯстони азиз, сеюм ҳуҷра дар дарунаш боз ванна туалет дорад. Обши хона дута ванна туалет дорад. Инҷо бошад дуюм ванна туалет. Ванна туалети обши меган. Ремонташ ремонти хуб мебошад. Ва мегузарем ба кухни. Кухниш бениҳоят аҷоибота дӯстони азиз. Кухни калон дорад. Ина дӯстони азиз, кухниш калонай ва ина хали панорамный вид дорад. Ашан мебошад ва ина шустушӯи нақлиёти Малика. Маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 3 хонага бо масоҳати 132 метри квадратӣ дар 10-ум ошонаи бинои новостройка. Хона ремонт дорад ва нархаш бошад $88,000. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экрана 93 466 64 64 WhatsApp доранд. Аз номи канали Dom TJ гап занем. Ҷойгир аст дар пушти Ашан, рӯ па рӯи шустушӯи нақлиёти Малика. Ба ҳамин наво рабут мекунем дӯстони азиз. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кору шумо дар худо нигаҳбонтон бошад.